ассалому алайкум бародари азиз. Инҷо дар хона як бародарем. Нигоҳ кунед, дарахти павлоне дора. Ина дарахтои павлонеш нигоҳ кунед. Дусола 5-6 мумкин 7 метр зиёдтар қад кашидагӣ дошта боша. И бародар павлоне шинондагӣ, павлоне мефурӯша. Ина нигоҳ кунед бародаро, тири бар ин ростам. Анаи павлоне бузбалаш тамошо кунем. И 3 сола. И буриши техники абреска кардагӣ нест. Ва инаи дигаршам дусола. дарахти павлония дусола. дарахти павлония нигоҳ кунед, сар бар фалак кашидагӣ. Ва ба ғайри и ҳам боз ниҳолои майда, ниҳолои мақсадфурӯшӣ барои гузарондан, барои шинондан бисёр доштааст. нигоҳ кунед, тамошо кунед. Беҳад ино савзанд, бигем ки 1 сола. 1 сол шинодагиро мебарӣ, айриша мекунӣ, мебарӣ мешонӣ. баҳор технически абрезка мекунӣ, буриши техникӣ мекунӣ. баъд рост баромадан мегира, ҳамқа тезе меравад ки дарёвуш намекунӣ, ҳамқа буланд мешавад. ва дар 5 сол 50 сантиметр диаметраш мешавад. рақамоша дар рӯи телефон мемонем, дар рӯи экран. бародаро касеро дар корай муроҷиат кунанд. нигоҳ кунед, насиб боша. мо ҳам и бародар мебарем, мешинонем. дарахти павлоне дорем, боз иноро бурда мешинонем. дар бораи сармо дар қиссаш нагарде. хеле рӯзҳо мегӯянд морозостойкия. анаи наворҳои бигем ки баҳорина, ахирои баҳорай. баргои калон мекунад, баргаш қариб то 6 сантиметр паҳноиш мешавад. ва ниҳоли 1 солати фора ё ки дар тубак форату дар тубак мегӯянд, дар ниҳоли майдаак. ҳамаша дора ҳамин бародар. касере ки дар корай, дар тамос шава. беҳтарин дарахтай. нисбати дарахти сифедори мо мисол дар 10 сол 25 сантиметр агар ки диаметр кунед, дар 5 сол 50 сантиметр мешавад. мақсад ки мешинониш, нигоҳубини кам дора, фақат ош метӣ, дигар нигоҳубини дигар надора. як ки ай алаф боло шид, дар ҷойҳои мо алаф бисёрай, алаф ҳамаи чизро меҷиқа. ай алаф яке боло кишид, тамом афтобо ки дид, дигар ҳаракат кардан мегира, рахша гирифта наметавонӣ. беҳад чи хубай. агар ки барои соягӣ бигӯй, буриши техникӣ намекунӣ, барои соя болои кроват, барои ҷои шитам, барои соягӣ кардан, дар болои нишастан дар соягӣ бисёр хубай. бародари азиз, дар тамос бошед, рақамош дар рӯи экран ҳастанд. боз вомехӯрем, насиб видеоҳои нав ай пешанд. зинда бошед, саломат бошед.